саломатон шумо дар канали Тоҷикон Music Awards. Имрӯз дар меҳмонӣ мо як шахсияте ҳастад, ки як 4 ҳафта пеш ҷанг дошт. Ҳамун одама даъват кардагем, качаст ҳамсӯҳбат мешем, мефаҳмем ки ай пеш чӣ тайёрӣ дора, бо чӣ навигарӣ ҳастааст, кач ҳамсӯҳбат мешем. Муинҷон, хуш омадӣ брат. Салом алейкум. Ҳама коро дан саломатӣ сос. Так гуфте ки 2 ҳафта пеш занг задем, ки гуфти ки Москва рафтесан, куҷо рафтесан? Екатеринбург ака. Коро наст? Шукр ака. Ҳама сос. Баъди ҷанг чӣ қадар? Хаб ҷанг чӣ қадар ака беҳтарин ама хуб. Чӣ хел буд не. Баъди ҷанг омадем, бо ина машқа давом додем ки боз ҳоз баргардем. 2 ҳафта гондад ки бо ҳами хет дальш победа шавада ҳаракат кунем. Ҳами кати бразилис Ҷон Линкер буд, агар хато накунем. Ҳами кати ки шумо ҷанг доштем, чӣ хел ҳами хеле боварӣ да тайёрӣ дошти 100% мак пеш катид дар Инстаграм чӣ қадар гап зада будем. Ман дуруст я рӯз пеш ай бой будан кати гап зада будем. Дуруст пеш ай бой гап зада будем. Тайёрӣ гуфти 100% ай. Чӣ хел шуд ки дар ҳамунҷа ҳами проблема чӣ хел шуд сазод шудем? ҳамда ту пахша задӣ, назадӣ. Ба ит ҳамунҷа да ту судя ки вақти тара халос кард, я тарафи угли худат бурдакта, ҳама мен да чӣ хел ҳашуна чӣ хел шуд ту расон фикр кард расондӣ? Ё да вақти ҷанг намефаҳмӣ момента. Не кани вақти хай бо чӣ хел вақти баромада уже фикр фақат баромада буд. Вақти ман раст назадам оша намедонистам ки ман расидагӣ. Вақти ки вай худаш стоп кард, ва ҳайрон шуд. Баъд дизада вай стоп кард, ман вай надонистам кард. Ман гуфтам ози така меғалтам ки судя ман кардам. Гуфтам барои чӣ ман кардам? Шабаи ки ман боло задам худам. Мега ту пах назадӣ. Ава ӯ бандаж ки калона хеб ами спортсмен медона ки бандаж пластмассия калона вақти боло мезани устухони по агар расам поёни по меза ова ягон дар намеояд ки овозиш так пак овозиш мебура ки так мекуна. Яка фикр мекунем ки айрӯ авай ман кардам ки худаш ягон фикр не ки да пахш хали удар набуд. Охири момент чӣ хел шуд моменте ки бо дасти як каса бардоран ами гуфтеста будан чӣ ашуна доштан? Ман ака фикр кардам бридам, на фикр кардам бридам вақте яка бо бойда чӣ хел уже фикр мекунем бридам. А вақте ки уже ами гуфт ки 3 раунда гуфт я одам брид, уже ман ҳамҷа фикр кардам ки ман набридам. Ох не ами раунд якум раунда ман тамошо кардам, якум раунда показатели нишон надоде. Ӯ сос кор кард. Дуюмо сеюмо уже гирифтагӣ види ку. Вақте ки судя гуфт ки амо анонсер гуфт ки ҳамаи раундро я одам мегира ку ба англиси вай гуфта ки раунда гирифт, уже ман гуфтам аниқ вай брид ки уже чувствовать кардам ки победа наметиҳам. Наметиҳам. Ақаллам 2-1 мегуфт, уже камтар фикр мекардам ки мумкин ки победа тиҳам. Хеле ачкора мегуфт ки якум раунда брид, якум раунда брид, не ки вай гуфт ки 3 раунда я одам брид. 3 раунда я одам брид? 3 раунда вай брид гуфтан. Охи чӣ хел охи ами единогласное решение судя доданака. Не ман фаҳмад дидим иша. Баъди ами қакору шудам ва бисёр овозае ки бисёр шудеста ки меган муина UFC хат задан барои ки Ҷон Линкер да бой дод, барои ки вай худаш ба яйци UFC буд пеш, баъд UFC гузашт, бой дод гуфта ба хотири ҳамин меган ки ту UFC рафтан ҳамин кор шуд. Ё ба хотире ки хамия чӣ проблема шудаге амун? Хай ин чиза кадом бо хай шмохтон ки медоне ҳама фикр мекунан ки ама комиё медонан ки ҳамин ранги ҷанги мо агар гуфта будан ки 3 раунд шава уже победа тида наметиҳанд. Барои ки ту аиҷа буромадиси организация ту уже даё дар кор нестӣ. Вай бояд вай боло кунан ки вай титулни бой зана. Ва балечко чӣ хела накаҷона. Вақте ки уже ман да дуюм номера ки ҳисоб будам, да дуюм номер ҳисоб будам. Уже ки ман бой додам даи, вай бояд одам ҷамъ кунан ки барои титулни бой мондан. Вай ҳама хел сазад кардан ки победа давай додам. Короче UFC пеш ай баромадан ту ай UFC баромадан справедливый кор кард. Вай барои ки ман отказ кардам, ай ман полный отказ карда будам чанд қад пеш байни UFC қад контракт кардам. Бо вай гирифтан хаки чиза шуд ки бо шумо хай хитом медонед ҳамаша ки ҳам хали нависам бисёр нависам ки я бой дига бояд контракт дорӣ баромад кунӣ. Ба якум бор буд ки 7 моҳ пеш соперник тиҳанд. Якум бор дар ман хали шуд. Не ман дидим охиро мо ҳамсӯҳбат шуда будем.
як 6-7 мاه пеш буту ки ина ба наздикӣ метан каш ина май буд баъди май гузашт июл баъди июл гуфтан ки август ахир кашдан охири контракта бой доданта ё ки ҳам хаяки траки гуфтан шикастян ай One FC бурое ки да UFC баъдам UFC чӣ проблема шуд UFC меган отказ кара роста UFC аки уже контракт дод уже чихи отказ намекунам ба фигр мекунам ки ба айрӯи сини сол ҳисоб мекунан вале не айрӯи сини сол ҳисоб мекунам баробар отказ намекунам баро ки ёш гуфта далилнеш бо ҳастай вариант аст Jon Liker чанд сола 29 баъд як чиз дига ҳамин интерес ҳама дар Instagram шудаги буд яча публиковат карди Jon Linkera кати One FC англиси кати рости ё чизи навиштаги буди чизи навиштаги буди ҳавай ба рости гап дидам абнавид кардем як соат пас ҳам дуромаду ки гум шуда буд чизи хуб нависта ҳамин чӣ сабаб шуда таъриф кард баба таърифшон кард яки он вақт ман менда оша One FC таъриф накардӣ Jon Linkera таъриф кардӣ ба фикр ман бедохӯрон публикат барои чӣ барое ки даки организатсия хали несправедливит кардам хали ноҳақиқат ман хостам ки мо организатсия чиз кунам хеле дар вақти як ғазаб дар оҷа ки қабида намеша ман номи соперникам амҷода добавит кардам номи соперникам мондум дар паравай акам занг зад акактам занг зад Америка гуфт ҳамун номи соперникта гир организатсия монди ман лекин номи соперникта гир гуфт айбори байни асаби будӣ контрол набуда дар мозг фақат дами чизи хоси навистӣ чизи қари ҳами 7 моҳ 6 моҳе ки интизор будӣ то ҳамин ҷанга ҳамара навистӣ ба ҳама хали гуфтум ура аввал гирифтам аввал ура отметика гирифтум баъд гуфтум ҳамин кор чӣ хеле монда намезеба гуфтум уже гузашт ҳаме насиб монда набуда победа гузашта ҳамаш ба хоси аллоҳ шуд барои гирифтам видеоро полни удалит кардам ба гирифтам бо айсар гуфтам биё як кори хуб кунем ки бо аллоҳ ғазабш набиёд бо иншоалло далил нешида победа шава ҳамин пеш ҳай ҷанг нишон дадам Jon Linker питса хурдеста буде баъд ҷанг буда ка пеш ҳай ҷанг буда не баъди ҷанг пеш ҳай ҷанг ам зур де нухрафтем шутем ам субат чиде нема чӣ хел буда ка акма весагон чӣ уже ма чӣ хеле уже контролам масъала бира ка вақт ки тамом кардем машариф не акама веса натонистам бо спорт бояд не веса спорта натонистам вес ма туғри кардам ова натонистам гузашта ка ҳамон теста гузашта натонистам хай ба спортам ки весам вообще поён шуда ка ва санаиткиникам тарқин шуд хай гузашт вақти буромади ман тамошо кардам хеле свеж буромади хеле сабук будум барои не баъди бой бегум ба ҷога шутем питса заде чақчақ кардем не хелеш чӣ гуфт меган дасташ шикаста даст ҷаш кафида печ айбой вай медон чӣ хел ка муаллим чӣ хел мегум ку весагон чӣ рафтам ва ё омадан салом алейк кардан аввал ма аҳамият надодам чӣ хеле ҳам соперника бояд чиз накунем ба баъди бой ҳамаш вай меша ку ака вақте салом алейк кардан салом алейк вақташ омад гап зад ака омад гап зад вай англисе хушрӯ намедонист омад гап зад бо менеҷерш қати омад гап задем ака зушон қати гап задем ба ҳам хеле дига медид салом алейк мекард чиз мекард хеле бачаи ҳурматӣ буд ҳурмат кард UFC тира ай шоти 0-0 додак ҳамара 0 кара не ака UFC хеле метия ака шоти хича дора рекорди хича дора UFC дар оянда ягон чи ҳаста UFC пешва ҳаста тайёрӣ бидест ки ҳаста меша ягон вақта як моҳ пас 2 моҳ пас 6 моҳ пас 7 моҳ пас ягон ҷанг додест UFC хай иншалло агар ки акаҷон ҳамин ҳаракат гирем машқ кардан гирем акактам дар Америка хай бо амровии менеҷер уже дар суҳбат кардистиян 2020 иншалло маълум меша ка ҳамаш агар насиб боша иншалло ҳамаш меша бо ҳамин чӣ хеле даво кунем иншалло меша корка машқ кардист акаҷон ака машқа мо чӣ хел мепартем мо наметонем бе машқ уже ягон чи навигариёт боша агар чи навигарӣ доштаг бошӣ барои мухлисот ки мухлисот бисёр бад ғариб жуда доранд мегӯянд ки якай муин баъди охирон суҳбатон гуфта ки намерам бой дод баъди бой доданаш чӣ гап шуд хайр када мухлисот ҳамаш фаҳмида гапора ки ҳама ки гап ва UFC тида додай контракт отменить накардай
اسلامیگان کانترکت کرد خیلی وام با فکر مو به عقل است UFC بخوام دیگه جنگا او جنگ منیجر ده همو منیجری که جو UFC اکا نشون داده ده منیجر اول نشون داده جنگ معقول کردن اما چیز کردن که نمیدونم چون چی بود برو جنا که مقصد اگر چون کی چیه داشت پیدا شد دستای افسر UFC پیدا شد که خیلی شو خیلی مخلصا بسیار آدما گفتن که موین برآمدن که UFC دا باره که باید داده و UFC نگاه پامش دروغ هنده که UFC دا می برآمده 2020 مونیم خیلی هم پس جای معلوم میشم انشالله نصیب خدا راضی باشه من خیلی جای انورده دوره UFC جای انورده دوره هم ممکن تو ماهی ایولا با فکران تو ماهی ایولا ممکن یکون جنگ تیا نه همین 2020 18 دوره مکشون چی میشه اگر که خیلی میگم که همش همین بخواست الله اگر که شوا 2020 بجای میشه ممکن خودم پلان دارم مکشون دیگه خمو دیگه چی پلان داریم خیلی UFC بو UFC سوزای خوا یکی پلان مو دیگه چی هست تو امریکا رفتنی ها اگر که توری بیا بریم شما کاب نیست خیلی اونجا خوش اومده دیگه برای خیلی گفتی که هزار رحمت اومده برای کار نماش بخیر